салом дӯстон ва мухлисони ММА тоҷик, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем, ки пешкашатон менамоем. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. тамошои бозиҳо ва муҳрибҳои варзиширо метавонед бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. даромада регистрация кунед ва бо истифода аз промокоди шермардон дар аввалин бори балансбуркунӣ баробар ба маблағи гузоштаатон то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. силкаи даркорӣ дар комментария. дирӯз дар шаҳри Москва мусобиқаи SX82 барпо шуд, ки дар он мусобиқаи асосии шонро дар даври финалии Гран-при муҳориба байни Фаридун Одилов ва Адланд Ибрагимов ташкил дод. муҳориба барои 5 давр бо 5 дақиқаи пешбинӣ шуда буд, ки пеш аз муҳлат ба анҷом расид. дар даври чорум Ибрагимов Одиловро бо усули буғӣ шикаст дода, камарбанди қаҳрамонӣ ва камарбанди Гран-приро ба даст овард. рекорди Одилов акнун ба 18-32 баробар шуд. дар раунди якум Фаридун бисёр хуб худро нишон дод, аммо дар раундҳои баъдӣ аз ҷиҳати физикӣ мондагӣ дида мешуд, ки ҳатто дастҳо аз кор монда буданд. ин варзиш аст, бохту буғ дорад, ҳамаш аз пеш аст. бозгашти терминатори тоҷикро интизор хоҳем шуд. директори UFC тасдиқ кард, ки варзишгари тоҷик Доробшоҳ, ки дар нишасти матбуотии шаҳрнома хоста буд, ба лига қабул карда намешавад. ёдовар мешавем, ки моҳи октябр дар нишасти матбуотии Наботов ба директори UFC Дана Вайт муроҷиат карда хоҳиш кард, ки ӯро ба созмон роҳ диҳанд. Дана ваъда дод, ки агар дар як муҳорибаи пешниҳодкардаашон ғолиб шавад, фикр мекунад. аммо Наботов дар муҳорибаи лигаи Zombie Fight Night аз ҷониби Матеус Камилиои брезилиягӣ мағлуб гардид. ман варзишгари дигар рақиби ӯро интихоб кардам. вай дар муҳориба ғолиб омад ва хуб ба назар мерасид. худро универсалтар нишон дод. ин дуюм Наботов бошад, як хел ҷанг мекард. ба ҳамин ин мавзӯъ маҳкам шуд, гуфт Дана. ҳоло Наботов дар муҳорибаҳои омехта 8 ғалаба ва 1 мағлубият дорад. Камилио дар дорои худ 9 ғалаба ва 2 мағлубият дорад. муборизаи Анис Ҷоқубов ва Вартан Асартиян дар мусобиқаи SX82 бекор карда шуд. намояндаи дивизиони вазни сабуктарин Анис Ҷоқубов натавонист бо сабаби бад шудани вазни саломатиаш дар мусобиқаи SX82 дар Москва бо Вартан Асартиян ба муҳориба барояд. рӯзона Ҷоқубов натавонист вазни даркориро кунад. бо ёрии секундантҳо ба тарозу баромад ва бо 1 килограмм зиёдатӣ аз лимити категорияи 57.5 килограмм нишон дод. муҳориба дар вақти гузаштани турнир дар ҳолати хабар додани намояндаҳои варзишгар аз бад будани сахти саломатиаш бекор карда шуд. сабаби бад шудани ҳолати саломатии ӯро ба гурда ва ё меъда нисбат доданд. ба ҳар ҳол мо ба Анис саломатии хубро орзу мекунем. ташаккур, ки видеоро то ба охир тамошо кардед. хайр, то наздиктарин дидор.